ассалому алайкум тамошобинони канали мо имрӯз орзуқ тайёр мекунем барои ид. модда дар қораи орд, намак, сода, якта маска, ҷирғот. мо маскара хуш мекунем, агар нарасид ба рӯғани семчкарам добавитиш мекунем. марҳамат тамошо кунед, аз мо тарзи карданашро нишон медиҳем ба шумо. сода як қошуқча, намак як қошуқ, буно маскара об кардем. мо ҳамин равғана қатеми орд чӣ қадар мешакем ки вай адала шава кулла ягон чиш намона. мо ним стаканига рӯғани семчка добавитиш мекунем. мо рӯғана ҳамаша қати орд адалаш кардем, орд светиш зард шид. ҷирғота мерезем. ҳамин орда ба ҳамин ҷирғот сахт мекунем, овуш намедозем. хамири мо қариб тайёр шуд. ҳамин равғану ҷирғоти холи қати шӯрида мешавад. Паинда ташкинем. Хамиш резу накай. پنج minut دم میگیره تموم. Bunu pişirmek ne bu?
این هر دو نیمش مخفر کردیم، بعد میبریمش. همشه به همین مونم ما میبریم تیار میکنیم. این همه بردگی ما کشیدم. тамошобинон азиз, меорзуқи мо тайёр шид, ҳамаш ҳамин қадар шид. ҳозир камтар гармай, ҳам мулоим омадагия, ҳам резонак омадагия. маззашам хушрӯ. иди моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи мардуми мусалмон муборак бошад. хайр то видеоҳои оянда.